Ассаламу алейкум, тамошабинони азиз, ҳаматон субҳ бахайр. Торти мо видео накарда тамом шид. Фотима, торти мо видео накарда тамом шид. Азбаски ки хай очам да рӯи кардам, чанд ҷои дигар рӯи кардам брида. Нака мебирем ша. Барои шумо да нишон додан. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Ина. Тамошабинони азиз, беҳад бисёр нависте комментария барои инами торт. Рецептш полностью до каналам ҳаст. Ман силикаи ҳамин торта дар якум комментария закрепит мекунам. Ё ин ки шумо ҳаме дар ютуб бизанен ки медовый торт молодая мама. Ба тамоми ҳами ваёш ҳастай. Рецептш ваёш номишче. Кремша чихе тайёр кардагиам. Чихе мулоимакай. Мулоимакай. Мазашам аҷоиботай. Аҷоиботай, мазашда гап нест. Беҳад хуш. Асобинами асала вақте ки месӯзонӣ, бӯи ҳамо асал мешинашадай, ми зардиш ҳамаш ай асалай. Тавсия метим тона обязательно шумам тайёр кунем. Жо каман какш монда, як кусок дигаш бигем мондай хато намекунем. Ина тамошабино, ина кирташа пушидим. Кам тарак дарозай, просто калташ кадан дар кор. Беҳад хушрӯ. Ини иш адел наҳай. Иш адел наҳай. Кирта ҳамаи ҷош маҳкам адел намеша. Кирта хича тоқ қарам пуши. Некин бо қатъи аҷоибот фасон. Диде чихе? Ман нағз мебинам. Рӯймолшам ай хичай шарфай. Ман шарф оқа баста наметонам, ира то нистам. Беҳад хушрӯ ина. Хемегирӣ? Ҳамаи ҷод маҳкамак. Ягон фигура наметова. Аҷоибот. Шумо да чихе тамошабино? Ниқобам дора. Не ки ман ниқобша хай намекунам. Инами ниқобшай да болои усталча. Ниқобам дора. Чихе киртай фасон, а? Нумолшам зебидайма ҳама тарафа. Кам тарак калташ мекунӣ, ягом ботинка ёки ягом кроссовки сафед катиам я ҳодиса хушрӯй. Ана каблук ман пушида наметонам, мада удобни кроссовка. Ягом кроссовкаи сафед мегирӣ, ёки кроссовкаи подсветия микирта мегирӣ, аҷоибот мешава. Ҷакш разрез дора, ҷакош тугма дора, обманкан. Просто нак барои красота каданаш гуфти худам. И остинакош, ё мегум ку ҳама аделниян, и аделнияй. Емхе просто ранги ягон вай ай болош мепуши, ягон платьяи ана сплошноям дошта бошен, ира метонен ай болои ваям пушен. Чанд вайной да, чанд намуд форма када метонен ай киртай, инами киртай. Аҷоибот. Силкаш на якум комментария закрепит мекунам, силкаи телеграм шона. Ма ҳастам, ҳар рӯз тамошо мекунам, чи овардиан, чи хеле кадиам гуфта. Аймуҷа тамошо мекунен, нархош ҳамаш ҳаст, номерошон дар рӯи экран. Бинависен, шуморам заказ кунен, ҳозир дигариша мепушам. Ина тамошобино ишам инаи платьяш остин надора. Лекин инаи айболош остин дора и хулоса ҷинҷ намешава ку агар мехе круглишам кунӣ хеле материали чихе бугум мумкин дар ин видеорам хеле кам гафле дора ё беҳад материали хушрӯ ба инҷаш фасони дора. Болҳакш кардиганаш бигем калта таракай кирташ дроз да пол и сатр надора, инаи бантик дора иҷаш бантикша бастама и нумоли маҳай нумоли хидмай кадагим и сатр надора. Ина ишам аҷоибот хушрӯ фасон. Бо диққат тамошо кунен, маҳқул шид заказ кунен. 1001 намудай. Шумо ай тамошош сер намешен, ай вибр се. Ма яке бара 15 та вибр кадам. Бафтам ҳол бихай ҳами сеташа бинам, пушум. Чи хелай баъд бо у хостаги вибр кадаги дигамам заказ мекунам. Неким 15 та вибр кадаги будам. Без проблем ай медонен ку без проблем. Одам худаш кор мекуна без проблем. Хоҳ 20 та киртаям хоҳӣ мегирӣ. Баъд киртои бисёр мегирӣ, исроф ҳаромай ҳамаша медонам тамошобино. Кадомеш маҳқул май мепушум, маҳқул набудаги май касда хайрш мекунам. Пирри одаме ки дар инҷа бо пушаша. Ягом киртама то ирӯз нафурӯхтам, чизе ки пушидам
бо ай дилам бер мақсад сер шидагим аим курта як каси дигада додагим шагом чи исроф нашда ҳамаш да ҳамин хона ман нағз мебинам ки ин хе киртои нав ба нав пушум чизои нав ба нав пушум модои нав ба нав пушум анамия ман нағз мебинам и да қуръонам омадагия шароитат бираса хоҳ миллион кирта бигиву бупуш ягом таш мусорка нарафтай бовар кунен ягом таш ма духтаре нестам ки чиз мада мусорка партом лав задаи одаме ки бо пупушаша бароям қа беташвиш шахсони ҳастанд ки ҳолба мегӯям ку ва соидаи қакирта гирифта қакирта чӣ кор мекунад хулоса ина барои шумо видео кардам маҳкамакай инами остинаш калта ҳайда почти бигем надора остин калта ҳакай зато и ҳамаи ҷоҳакша маҳкам мекуна инам бо шумо да модда инаи охирон формам тамошобино иам сатраш ай хидмай ана гафлияй инаи бигем юбка дора инам хеле ранги типа кардиган барин ай болош дора материалаш ҷинҷи намешаванда ин материало беҳад хушрӯ иша гуфтам чизо ки как вам ина иққадар бо кушод мешуда иққадар кушод мешуда свободная форма тамошобино хулоса силкаи киртое ки ман заказ кардам дар яким комментария закрепит кардагим номерое ки дар рӯи экран буд метавонед ба ҳамон номеро занг бизанед заказ кунед шуморо маъмун куртаҳо имрӯз якум рӯзи ремонти мо ҳай ремонти хонаи мо ман барои шумо хеле видеои мотиватсионный кардам одамое ки зиқ шидаген хезе хонаатонро порядка кунед и саволотонда ҷавоб медиҳам нависиянд ки ҳаҷ ба фикрам мо фикр кардем ки ту ҳаҷ мери ман бениҳоят мехоҳам ҳаҷ равам лекин аввал мехоҳам хонама ремонт кунам ҷавобша додум торта бо кремаш биген молодая мама дар галасовой ютуб бизанен ки молодая мама медовый торт мебурояд рецептошкати чалатон крестика ягом чалайма крестик надора так пухтани питсара ман питса да ҳамин видео пухтам қати рецептош коржики торта ғавс накаде навистай не коржики ки вақте ки қоқ мекунӣ мада хеле маҳқул нестем хеле коржики мулоимак мада маҳқулай шумо дар кадом шаҳрен мо дар шаҳри Новосибирск қарор дорем так як апа навистай ки духтарчам гузаштак 6.5 сола аварияда ғалтидиянд худованд барои апаҷони мо сабру тоқати ҷамила ато куна бениҳоят қиндай апаҷон иам беаҷр нест бесавоб нест иншоллоҳ сабр кунед аҷрша дар рӯзи қиёмат мебинед бачаҳотон ранги урус мешаванд ҳа ида ма бигем ки рӯбарӯ ҷавоб додагим иншоллоҳ дар охири видео анамин барои фарзандои ма савола ҷавоб мегирем зуру мераси тамошобино буровардам паласта зурум намераса гап заним камтар не то дандунома кандагиам просто мондагиам камтар қинай гап заним иш намушкафчаваз биневаям ҷианма файл кардагим ҳоли барвақта бинен соат 20 кам наҳай оли торика мерам хулоса хона ремонташ идеальния тамошобина чӣ хеле ки дидесте идеальния ягом камбудӣ надора люстрашам хушрӯ потолокаш натяжни и обоё ҳамаш идеальния хушрӯ лекин азбаски ки ман видео мекунам и да компания фаберли кор мекунам ман да освещение рӯшан дар курай барои ҳамин хама мехоҳам ба таъби дили худам хонаро ремонт кунам хонаи ремонти тоҷиконаш кунам потолок полни алиш мешавад и пардоҳо қати карниз ҳамаша убирад мекунем иҷа полни алиш мешавад так диван адина бировардем иҷа диван буд ана иҷа да дивани дига хел мешавад дивани колония пара буд баётон бошад уро дина бировардардем хулоса дами момент комната пуста ози усто меояд ира сразу қолина мойкароӣ мекунам мешум тоза када мемонам 6 бида комнатаи тоза партомаш
ё 1 моҳ ё 2 моҳ ҳамин қадр мумкин бикаша ремонташ. Намедонам ака ҳечи гуфта наметавонам. Я бор 1 моҳ мегӯянд, я бор 2 моҳ мегӯянд. Хай мада главни хушрӯ шава хона. Хай 1 моҳ дашава боз зудтар мешава. Хай худованд устои моро қуввати илоҳӣ бития. Сабру тоқат бития. Дандоно меғалтанд меқапмишон. И чтобы тезтарак хонаи мо идеални ремонт шава. Телевизори комнатаи май мегзаронемаш, иҷа телевизори калон мешавад, шифонер мешавад. Хулоса ҳамаша нишон метим тона ба ремонт, ба тамоми чиш. Анамахай исна нишон метим тамошобино. Ҳама бардак. Ма ҷам гирд кадистам, озем калидор монд, калидорам тоза мекунам, тамом. Иҷа тамошобино пицца мепазем, бо ма дальше саволош мода ҷавоб метиҳам. 1 стакан шир, сметана хоин, сметана меандозен, и намак, 1 қошуқи майдача шакар, ана дрож и равған. Хай ҳамаша дар ин видео нишон дистам. Сахти бад намешӯрем, систакак мешӯрем ки ма пиццаи сахта нағз намебинам. қирс мекунакун, ма хеле нағз намебинам. Мулоимака нағз мебинам, баъд мегӯм гудакорам нагиранам. Хай камакак роған меандозем, хушрӯ када мехелемша, мемонемша, дамаки хушрӯ мекуна то и расидана уже 15 минута ҳамин мераса. Анамин бигем ингредиентиша тайёр мекунем. Хай ҳама чизои обычне да иҷаш. Так, иҷа саволи ҳамун як апай хоҳара нестай ки телефона гудакот дамеси, гудакота шайтон кадани, гудакот тарбия надоранд, хулоса телефон мебинанд, шайтон мешаванд, ам хеле гапо навистай. И савол дама дар қариби охири видеос ҷавобша додагем. Иншоалло тамошо кунен, ҷавобша мебинен. Так, сайдара харш айо гузашта мега ҳеҷ кара раҳмат намегам. Ҳама вақт минадорӣ, ма барои ҳама мерасонам. ҳастай ҳама вақт видео дама мегум ки ҳазор раҳмат барои ҳамаи шумо гуфта мегум. Фақат боромона айтюмен чӣ хел овардем, мошини транспортни заказ кардем 60,000 да. ҳамаи кучбандмона мошини намхали транспортни компания қатӣ ҳамхали қатӣ овардем. Барои украшение кардан сливки кадомаш хушрӯвай нависиян, 33% хушрӯвай. Кадомитон кардан мехоҳед 33%ша гирем. Так, духтар да мехари хона, бачаҳо да намехари хона ҳамхали нависиян. Иншоалло худованд қувват мон битса ҳамашон да мехарем. Так, точно ша гӯед хона харидед. Албатта алҳамдулилло беҳисоб шукронаи худованди меҳрубон ба якмаш баъдиемаш компанияи Фаберлик сабаб шуд ки ман соҳиби якчанд хона шудам. ҳазор раҳмат ба ҳама духтаракҳои командам, ба ҳамаи подписчиком ки подписчикои ма ҳамун духтаракҳои командам рӯи видеоҳом омадагиана ҳамроҳи ма кор мекунанд. ҳаматона ма дӯст медорам, ҳурмат мекунам. Худованд шуморо партнёр шавен. иҷа тамошобино ина пиццара на болои боло мемонем, на поёни поён, средни мемонем. Беҳад хушрӯ мепаза. Инам хали ман нағз мебинам. Хали пицца биёза и халиша нағз намебинам. Баъд бо мо ош кадем. Пицца барои кӯдако кадем. Оша кӯдако уқа хушрӯ намехӯранд. Абед монда ош кадем. Тамошобинони азиз, боз ҳам ассалому алайкум. Дафтари мара дидем тамошобино. ҳамаи ҳамида ма саволҳое ки шумо додагие навистагиемша комментария да ма мегум ки яке мақсад ягон савол беҷавоб намона. ҳар вақте ки комментария бихонам кадом саволида ки ҷавоб додан дар кор ма менависам тамошобино. Баъд Саида дига назараш комментариёра намегира, саволои мо саломои моро даже алек намегира. ҳамун шахсоне ки ҳамин гапа мегӯянд боиди хат видеора тамошо кунед. Ман вақти пухту пазомда озвучка када саволо да ҷавоб мегӯм. Тамошобинони азиз, ба аввалаш саломои ҳаматон алейкум салом. ҳар куҷои ҳастен, худованд нигаҳбонтон бошад. барои чӣ ман имрӯз рӯ ба рӯи шумо мехоҳам суҳбат кардан. як саволи беҳад мара гапи бисёр менависанд, лекин ман бигем ки бе ягон нервичит ман нағз қабул мекунам. ҳар як кас конечно вай хича фикри ақидаи хича менависа, лекин ман ҳамин тамоми азобу зиндагиву ҳамин навигариву коре ки дар ҳамин Фаберлик кадагим дар зиндагӣ мекунам, ҳамаша барои ҳамин илавои ман кафидаи тамошобино аҳамият надиҳад.
ана барои ҳамин фарзандо мекунам ва ман хиёл мекунам ки ҷои слабигии ҳар як занак ҳамин фарзандоша. Як аз фарзанда як чӣ ки гуфт уже хита қабида наметавонӣ. Ман ҳамиам гапи бад кати ҷавоб наметиҳам, барое ки вақте ки ман видеои гузашта кӯдакоро макаронхӯрӣ шуна видео кардагӣ будам, дар дасти ишам телефон буд, дар дасти ушам дар пешашон телефон буд, хурда иста буданд. дар ҳақиқат кӯдакои ман мултик тамошо карда мехӯранд. хо Фотимаям набоша, хо бачаам набоша, мултик тамошо карда мехӯранд. Мултик намонишона намехӯранд, авқота бовар кунед намехӯранд. кӯдакои шуморо намедонам, ман намехӯранд. Айма ҷангам кардагим, ҳақоратам кардагим, телефонам киштагим, намехӯранд. гӯшна мегардана, ҳамо авқота намехӯранд. баъд як кадом апая ё хоҳарай дар комментария наистае ки ҳамун телефонҳоро биги ай пешшон, афти тарбияи фарзандоша би, вай тамошо мекуна, шайтон мешава, феъли шайтонира мегиранд. ҳамин хел гапҳои безеб нависта, як гала навистае. ба якумаш бачаҳои ма амиҷа дар якчанд мактабай дар ми гирдуванои хонаи мо, ай ҳама мактабе ки мақсад беҳад строгияй, ҳар касам дар уҷа намегиранд. ма қатъи бигем ки як шиноси калонум ба як рӯзои сиёҳе бигем, шиноси манева ами шиносе ки ами хонара харидорӣ карда будем, шиноси ҳамон буд, ба як зораву таваллое бигем ҳамон мактаба туғрӣ кардем, кӯдакора гирифтам. ҳаваям то баҳоошона надидам, қабул накардам. ман мехоҳам ки ман худам дар мактаб бо баҳои аъло хонда омадагиам. мехоҳам ки фарзандои марам ами хел аълохон бошанд. ана муҳаммад почти ҳамаш панҷай, электронный дневник почти ҳамаш панҷай, чорам дора некин. Мустафо маълимаш постоянно таъриф мекунад, дар ватсапи ман менависа ки молодец, умничка, гуфтагом чӣ менависа. болоӣ ма ҳар дами якум этажи доми мо ҷои англисия кружок дарс метиҳанд. муҳаммад Мустафоро ҳар душа бурда мондум, Мустафоро нагирифтанд. гуфтам ҳар душа мемонам, Мустафоро нагирифтанд ки ҳоли майдаҳа ки баъд мақсад ҳоли синфи ягай ай синфи ду сеи мегиранда иҷа. лекин ман заявленима платни навистам. платни ай кружок. ҳар як дарсшо намедонам 4000 чанқаи ай. муҳаммад дар як ҳафта 2 бор анаму кружок меравад. дар як ҳафта 2 бор меравад. азбаски ки ҳамин қайдига зиёд надоранд. ҳамин як ҳафтада 2 бор мерава муҳаммад. а Мустафо ай сентябр иншоаллоҳ мерава. уже ман ном помша навистагим, ҳама пулмала додагим, ай сентябр мерава кружоки англисӣ. лекин ҳар рӯз ай дарс меоянам 1 соат ним соат дар мегиранд намегиранд, педагог гирифтагим. ҳар рӯз 400 рубл айтани муҳаммад, 400 рубл айтани Мустафо. ҳар рӯз ман ҳамун занака метиҳам, ҳам педагога. педагог ҳам ирси нишоншон метиҳад, ҳам математика. мақсад программаҳои иёро ман намефаҳмам, мефаҳмонашона мақсад исму феълу ҷамъу зарбу тақсима ҳамаро мефаҳмонашона. муҳаммад анамин таблица умноженияра ҳам ихе ҳам роста ҳам чапа азёд кардагиай. ана ҳар рӯз дарсшон метиҳад, бо ғайр аз дарсе ки ай мактаб метиҳаншона, бо и педагог дарсшон вазифаи хонагишон метиҳад. болоӣ дар як ҳафта 3 бор кӯдакои ма сабақ мегиранд. дар як ҳафта 3 бор дарси исломӣ мегиранд. муҳаммад аллакай 7 сура даҳай ба қонуну қоидаш, ба зеру забар, ба таҷвид, ба тамоми қоидаш хондестай, ҳам хондестиян, ҳам навистестиян. оли ма иншоаллоҳ як рӯз дафтаре ки дафтари муҳаммад пур шидагия, дафтарша нав кардагия. ай Мустафо ним шидагия. Мустафо чанд дарс ай поёнай вай хушрӯ азёд накардестай. неки Мустафо 3 сура дай. 3 сура ба қонуну қоидаш, ба кашишош, ба тамоми нозукиёш ай зиёд доранд. ин тарбияи фарзандои ман тамоман ҳақоратҳои ирсӣ, ягон намуд ҳақорат дар забоншон нест. як бор ним бор ҳамин бачаи майдаким айямо кучаҳои тюмен ёд гирифтагӣ буд, наказат кардам, то ҳозира нест. и байни ҳамдигаришон ҷангу ҷанҷолам нест. ами ягон кас хонаи ман меояд ки ман ягон ҷо мерам ку мегӯянд ин гӯдакҳои ту гӯдак ҳастанд, на овозша мефаҳмӣ, на ҳақоратша. ба ҳамин кору бори худшон банданд.
ма вақти хурданда метим ма ай телефон бума задаанияшон метим суруғошона ай телефон такрор мекунанд, лекин айми соатҳои 10 айку 10 тамошобино кӯдакои ма хованд. Ман медонам ки бисёри одамо кӯдакошон то соатҳои 1-2 мегарданд. Кӯдакои ма ай соати 10 хованд. 10 айку нами 10 бегах кӯдакои ма хованд. Ман уже телефоношона мегирам, баъд аму ҷогоҳошон ҳамдигараш қатӣ шӯхӣ мекунанд, механданд, то ним соата давом накна мерам ки хованд. Ҳамин саҳар як бор бугум нагум ки мехезанд, мерем мактаб. бовар кунеда. Барои ҳамиқа эҳтиромона хоҳиш мекунем, пеш аз оне ки фарзанди як каса намедоне, намешнасе, барои ҳамон апа тааллуқ дорад. Ман ҳамаи подписчикома ҳурмат мекунам, нағз мебинам. фарзанди як кас хоҳ бад боша, хоҳ хуб боша, вай барои вай фарзандай. Да хубшам месӯзӣ, да бадшам месӯзӣ. Фарзандай вай ҷудо карда намешавад. Невозможно на. Барои ҳамиқа дандонои ма ду тарафаш неста. Иёша личени дорум тамошобина, иё кандагиана, времени мондагия. Иншоллоҳ ҳамин як ҳафта, ним ҳафта дига монда полни алиш мекунам. И обсуждат кардан дар кор нест. Дар иззати нафси ягон модарам нарасен. ҳамон апае ки мегум хоҳиш мекунам. Ман комментарияша удалит кардам ки як каси дига набинад, ё равно дигаро дида роҳафтода мешаванд, ё ки ягон ҷавоб месиҳад ба ҷангу ҷанҷол мешавад дар комментария. Ман удалит кардам ҳамон комментарияро самостоятельно. барои ҳамиқа ман дар бораи ками фарзандон барои шумо имрӯз маълумот додам. Шарт неста ки ман ҳар як видеомда бугам ки кӯдаки ма чӣ кор кардеса, чӣ хел кардеса. И так достаточно. кӯшиш мекунам видеои ба ман некунам. Ман метавонам ҳар рӯз видео бировардан, лекин ман кӯшиш мекунам ки видеои ба мане фоиданок барои шумо тамошобинон бикунам, ки ин вақт як чизе ҳаст ки қиматбаҳои шумо просто так вақтона қатима нагзаронед, дар видеои ман нагзаронед. барои ҳамиқа умедворам ки ҳамон апа ҷавоби худша гирифт. ҳамаи комментариҳода дар видео ҷавоб гуфтагиям. кадоме ки саволотона додагием, ман вақт надорам мақсад дар комментари ҳар якта ҷавоб нависима. ман да осонтар ини хел фаҳмонданай рӯпарӯ ё ки озвучка карда ягон чӣ пухта шумо да комментариётонда ҷавоб медиҳем. раҳмати Аллоҳ барои тамошотон, барои диққатон, барое ки моро дастгирӣ мекунед. ҳатман дар канали ман подписатсия кунед. ман ягон пул кор намекунам, лекин барои ман ин беҳад важни барои пешравии канали ман. ана мехоҳед тамошобино бо видео давом дорад, тамошо кунед. ассалому алайкум тамошобинони азиз. чун ҳар вақта дар охири ҳар як видео ман маҳсулоти компанияи Faberlic барои шумо маълумот медиҳам. он чизе ки ман худам харидорӣ мекунам барои хонам. ҳар як видеода як хела продуксия нест. ин заказои нав май тамошобино 5 та коробка дар инҷо ози заказай. ду коробкаи дигаша иншоллоҳ следующий видеомон, видеои ояндада обзор мекунем охирда. ана урӯз гуфтам кадомида маъқул боша тамошо куна. якта комментария шуда ки кадомида маъқул боша тамошо куна. гуфтам кадомида маъқул нест тамошо накуна. баъд урӯз якта апа нависта ки чӣ ба сайда ихе гуфтен ҳама видеои шумо ман да маъқулай тамошо мекунам. ҳастан шахсоне ки беҳад редка ҳастанд ки мегӯянд ки видеота хеле ҳамин маҳсулотро мақсад бисёри бад видео накун. лекин сайда қатъиян Faberlic да бадам зади мегӯям ки ман хурсанд мешавам, барои ки анам момент ман ҳис мекунам ки дар ҳақиқат ман дар ин компания кор кардастам. дар ин видеомон тамошобино ман ӯ карат порошок як гала заказ кардаги будам. ҳамаи порошоку ман як лентам омада 6 пачка полни харидакшона 6 пачкара бо заказ кардам. ин порошокҳои навам бигем оли ман маҳсулотое ки худам истифода бурдестам холӣ шудестиан напартохтестам. иншоллоҳ ҳамаша шумо да видео мекунам барое ки шумо бинед ки ман дар як моҳ мақсад чанд қа чиз истифода мебарам. ҳамаша ман видео мекунам. порошокҳои компания Faberlic, инаи порошоки новинка, ино ҳамаш тамошобино гипоаллергениян, пятноводитель доранд, либоса рангша безел намекунанд, ҳама тарафа. хай артиклоша намегум, ира уже чанд бор гуфтагиам ҳастай. хай я бор дигар мегум. ӯ карат намедонам ки ҷоши уфта будам.
ма ки ҳами оптон харид мекунам тамошобинобо. Ман намедонам чӣ чанд сумай, чӣ чанд сум буд. Нигоҳ кунед, производство Германия. Порошокҳо ай Германия ҳан. 323 барои чӣ? Барои ки химикои Россия кати химикои Германия шартнома бастагиян, як фикра шуда ҳамин чизҳоро мебарам барои эмблемаи Германия. 2 та 4 та 5 та 6 пачка порошок, 7 пачка. Мадаинами саус чиқа махтулай аҷоибот дуға меравонад. Ягон аллергия, палергия не. Анаи универсальния. И кати бо метавонӣ ки ручной ам шуем. А инош кати ручной мумкин нест. Порошокҳо хулоса, ка порошок. Баъд анаи хали маска заказ кардам. Тамошобино, и маска скидка бицета заказ кардам. И маскаи занҷабил беҳад фоидаи калон дора, беҳад фоидаи калон дора. Тамошобино, вақте ки сарта мешуӣ ба ҷои балзам истифодаш мебарӣ. Да сарат мемолӣ, да мӯи сарат, да таҳти сарат, ҳама ҷошта мемолӣ. 6 минут меисти, мешувӣ. Мӯи сара аҷоибот хушк мекуна, айрезондан мемона, мустаҳкам мекуна. Арзонай уқа қимат нест. Даже 200 рублам нестай. Артикулуш 3380. Инами я баночка шумо да як галада басай. Ман ёро барои фурӯш заказ кардагим. Иншоалло ёро ман мефурӯшам. Бо чай даиҷа. Барои дек сафедкунак 311 артикулуш аҷоибот бигем средство барои чирки духовка, чирки чанд соларам тоза мекунад. Так, рефшетр для одежды и ткани лаванда. Ин барои либосо ма истифодаша хонум. Урӯз тамошобино ма видео кардагӣ будам ва чизакое ки барои тана мешӯӣ ку. Ма гуфтам ки бои чӣ бошад дарунаш тӯбча дошта. Гуфтам комментарияда нависиям ки эмр ба амрӯзат сайда ту надонӣ ки да дуруни вай чай вай собун айда дарунаш. Дар ҳақиқат ман намедонистам, лекин ҳайрон мешавам ки просто метавонист гуфта ки хай ҳами собунай ту хато кардӣ. Дар ҳақиқат дар компанияи Faberlic зиёда ай 10,000 продукция ки оли ман ҳамаи вай заказ кардагӣ нестам, намедонам чия. Истифодашон набурдам, барои ки основной кори компания да иҷа чиза мақсад ту дромадиу сразу 10,000 продукция заказ куниву дар бораи баёи хонидонӣ ин нестай. Ман вақтҳои бекорим да ман медурам, мехонам. Мақсад ман ҳамун чиза якум бор заказ кардагӣ будам. Да ҳамун видео ҳамун хел гуфтам. Инаира ҳозима якум бора заказ кардестам, намедонистамаш чияй. Ҳозима дуромадам хондам дар бораш, барои ки ҳар як продуксияи Faberlic артикул дора. Артикулша мезани о продукция меброям. О продукция да ҳамаи вайш ҳамин навистагӣ айда. Ин средство барои мақсад ина ягон ҷо шумо саросимае ё ки свет надоре, либос майка киртаи шумо ҷинҷа и кати 3 бор мешапена ҳавор мекунед. Оли ман эксперимент карда да як параи видео мемонам ки ку ҳами чӣ хел кор мекунад. Ин ана амин хулоса. Инаи хели балзам мегӯям гел ҷия душ. Мила пена для ванн. Детская гель для душ. Мила. Так, анаин барои вай ҳастку. Барои парфюм барои одежда. Зубной пастаи Ума. Так, инаин барои духовкаи плитаҳои электронӣ. Так. И инаи барои посудашӯӣ мада беҳад маъқул шид. Чанд таши тамом шудеса, вале ман видео мекунам. Чӣ ки ман худам истифода мебарам, видео мекунам. Ки навичоко видеои маро тамошо кунед. Мегин сайда ту чӣ заказ мекунӣ, моро мамура заказ кунем. Артикул 319. Так. И барои инам хали плитаҳое ки ози мо доштагӣ паши ҳама ҷуда ози ам хали плитаҳай. Хонаи модам ҳам хали крем паса для чистки металлических поверхностей. Артикулуш 358 аҷоиботай. Ман бигем эксперимент карда худам истифода бурдагиам.
ин барои доғои патинка, доғое ки мақсад ягон ҷо мере шумо ягон кофе мерезонед дар киртатони кӯдактон ягон чӣ мехӯрад ҷазир мекунад яда сумкачатон мебаред ҳам ҷошда мешапи салфетка ки тоза мекунӣ сафеди хушрӯ ана артикулша нагуфтума артикул 262 зубной паста кӯдакои ман паст яъни айҳами дандоношона мешуванд и тез нест неприятный нест беҳад приятня неприятный нест приятня со вкусом банан артикул 2886 милоҳои фаберлик беҳад хушрӯанд специально барои кухни артикул 210 маи беҳад бисёр гирифтагиам так вкусош ҳар хеланд бинанд ина и бигем анориш артикулуш 201 и анаинаш артикул 212 и барои бӯи бади полотенца ки бӯи бади даста меравонад специально барои кухни ин мегӯям ки ҳоҷати гап занирам нест айма уже чандборро ҳошид заказ мекунам артикулуш 386 барои специально махировни либосои пастелни бельё либосое ки масалан шумо ҳозир зимистон бошад либосои тобистонатонро мешӯед мемонед ин кати шушта мемонед буш то соли ояндаро меиста стойки буш ин кати мешӯед тамоми хонаро бӯи парфюми аҷоибот тозагӣ фаро мегирад айдта заказ кардагӣ будам ана детский гель для душ артикулуш 2881 бачаи калонма тамошобино медонед чӣ сар мешавад вақте ки ҳамом медорад дар ҳамом ҳама чи ҳаст ҳамаша қатурак мемонад шампун гел душ ҳамаша қатурак мемонад ай ҳамаш якборӣ мешавад худо додайша пенка для барои ваннаи мо ҷакузи дора ай ҳар тарафаш об мебурояд ина барои кӯдако гирифтам ки пенка андозам бо интерес нишавашона артикул 2882 лекин бе ҳами ҷакузиам ами кӯдакома постоянни ванна да об пур карда оббозӣ медуровардам аймо вақташ ай вақти таваллуд шидагишон як балонча да гарданшон монда оббозӣ медорад вақте ки балонча да гардани кӯдакитон мемонену оббозӣ медорен даже секунд мумкин нест ай пешаш дурави як секунд да болои сараш меистӣ гел для душ беҳад бисёр заказ кардагим дигараш да у коробкае вале бо ҳамаша нишон метим ин новинкаша ин набуд нав буромадай ай духиш ҳастай мужской женскоиш аҷоиботаи ма дорум постоянно истифода мебарам артикул 88 618 и як гала бигем прокладкаи дневной заказ кардам прокладкаи фаберлик аҷоиб буданд оли видеошам дарам я параки вай мемонам тамошо кунем экспериментча беҳади бад хушрӯам и ежедневникша ма беҳад бисёр истифода мебарам 11288 воспалениера мегира выделениерам кам мекунад гигиенически тоза нигоҳ медора якта шаҳуи када нишон тимтона ина хеле удобнякай да киста да сумка да любой ҷо хоҳӣ гирифта мебарӣ видеои ма танҳо барои занакоя бонаган сайда прокладка нишон дод видеои ма танҳо барои занҳояй дар главни видеомам нависагим ки видеои ма танҳо барои занҳояй ва ин чизи зарурӣ барои занҳо диден чӣ хушрӯакай клеш надёжняй ма бисёр ежедневка ай магазино мегирифтам намечаспа клеш даму трусики мо ин мечаспа ба ҳазр анака обзори дуюм коробкаш якта айдаронаш гирифта нишон додан мегирам полотенцаҳои фаберлик аҷоибот хушрӯанд кадоме намедоне будоне заказ кунед артикулаш 910 457 и полотенцаи барои обузӣ кунакай ира ҳуй намекунам барои як меҳмон омадан ман хонаи моли хонаи ман бисёр одамон меоянд ана ин контейнер у карат гирифта будам маҳқулум шуд и каратам гирифтум беҳад хушрӯайт и контейнер артикулаш 910 362 бақуввати гемки аҷоиботай так пачи ин пачи ба круглас озма шумо да нишон метим ҳуйша дорум ира ҳуй намекунам барои заказ барои фурӯхтан заказ мегӯм барои фурӯхтан май
кадоме ки дар ами Новосибирск с тарафҳои МЖК дай метонен шумо ҳамин видеои ма чизои дар коритон боша агар заказ кунен доставкатон мекунам. Доставка бесплатный. Мошин дорум худам доставкатон мекунам. Ана фақат як дона чиза не заказ ай 1000 рубл боло боша баъд мебарам доставка мекунам. Так 0946 артикулш анаки нигоҳ кунед. Ман ҳар саҳар ҳар бегаҳ да таги чашмам, да пароҳои лабам нимаш мондай, да рахи пешоним пас яъни ай ҳамин мемонам. Ана 20 минут меиста мегирам ша. Барои чӣ? Барои беҳтарин чизай. Сиёҳи таи чашма мегира, варами таи чашма мегира, маршинаи мелки таги чашма мегира. Беҳад зурай тавсия метимтона инами ҳамия. Так бода иҷа ман чӣ дорам? Як гала китоб озирова чиқами пасалон ба китоб часпида китобҳои Фаберлика ҳамаша заказ кардам тамошобино. Ана иншоаллоҳ хонда оҳиста ман ай ҳамиё хонда ба тарзи гавзаним ҳар вай мешавада рост мешава. Иншоаллоҳ ман айё мехонам вай кунаман буфаҳмонам чӣ китобай. Не орите на меня. 8 способов уход от психологической агрессии. Мақсад вай мешаку настроениёмо бугрезад додувой мекунем ку анами дар бораи ҳамин истаги. Общаться с ребёнком как қати кӯдак чӣ гуна муомила кардан. Азбаски ки ман ҳам падарам ҳам модар ҳама вақт дар тори сари фарзандам. Албатта шавҳари ман беҳтарин инсонай. Лекин бовар кунен шавҳари ман гӯдакҳои мара ҷанг кунад мара ханда мегира. Даже ҷанг када наметонам. Ман намехоҳам ки хайҳо ҷанг кунем худам ҷанг кунам. Муомиларо ёд гирифтам дар кор. Самостоятельный ребёнок или как стать ленивой мамой. Аҷайбот. Так, если с ребёнком трудно. Қати Мустафо очень трудно. иншоаллоҳ ҳамашон калон мешаванд, бачаҳои хуб мешаванд. Бо бачаҳое ки ё хуб мешаванд, бо ҳеҷ кайса хуб намешаванд. ин бутилка мада маҳқоши тамошобинии тадига барои Мустафо заказ кардам, барои ки рӯз зидарост Фатима ов мехӯрад. Бутилка да широгарма када мемонам ша хурда мегарда. Бояд вайда як аст ов реза. Яки пур кадем ба хурда мегарда. Ана ин парфюм барои запахи хона, артикули бутилка 18661. Парфюмои ма беҳад бисёранд барои запахҳои хона. Нағз мебинам, бовар кунед. 166 будай артикули ин. Дар шози ма агар шумо дар нишон ким шумо шок мешаванд. Шок. Байне хали дезадаран. Пасияни зада нестам. Беҳад бисёр дорам дезадаран. Асоби наҳами бои беҳад хушрӯй бадай бош. Ма аз телефон ма ай штатив бигирам. Иҷа ма нишон бутам, боро ма нишон бутам. Якам коробка, дуюм коробка бировардан шарт ва зарур нест. Ина ҳа чекои заказ кардаги ман. Дидем чека? То урӯз гуфтест дададан гуфтесам нефсиятин. Дар комментария нефсиян ки ба ҷои бисмиллоҳ дададан нагу. Хай бисмиллоҳ ҳама вақт мегем иншоаллоҳ. Бисмиллоҳ мегем, неким ман духтари ихали мугем дрона мурдагӣ боша. Не, ман духтари весёлый, тамошобинам весёлый. Ман фақат хандида бояд гардам. Пас барои пасуда шуби артикулш 10894. И ҳами серияи Гринли аҷоиботай бовар мекунем. Биогел 3 в 1 для стирки барои стиральни машина. Артикул 10900. И ма ошиқи ҳамешидам. Ошиқ. Артикул 10898. аҷоибот бу дорад. Ҳамин туалет да мерези шотка кати ҳамешаки бӯи тозагиш ба тамоми хонаҳоро бигем дар бар мегирад.
кадомет кор мекунен обязательно заказ кунен. Клиентои азиз заказ кунен, пушаймон намешед. бовар кунед ҳамин шумо пушаймон шуден ай закази ҳамин ман пултон обрат намегардонам. аҷоиботай. ана ҳамин қати видеои имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон. бо шумо будам Саида Раҷабова. ина ҷои видеои кадагим.